ассалому алайкум мухлисони канали мошини фурӯшӣ. Бо шумо ҳастам ранги ҳар вақт дар Амазон аз ҳамин канал. Боди хатар видео наворро то охир тамошо мекунем. Дар ҳафтаи навор бо хабар мешавем аз нархҳои мошинҳои фурӯшие ки дар Тоҷикистон мебошад. мошинҳо аз ВАЗ 2107 саршудагӣ то Mercedes-Benz S-классаи ки мошинҳои шумо дар комментария нависондагӣ биден дар ҳамин ҷо ҳам ҳузур доранд. курси имрӯза 1000 рубл баробар аст ба 152 сомонӣ. ва касоне ки дар канали мо ҳозир обуна шудагӣ нестед, обуна шаваи дар видеои мо лайкро бигзора. мо мегзарем ба мошинҳои фурӯшие ки шумо бисёр интизорашон ҳастед. якум мошини фурӯшии мо мебошад Toyota Mark II соли барои 6993 мебошад. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар кони бодом. сӯзишвори газ бензини объем мотораш 2 литра, коробка передачаш автоматика. нархи мошин 20 000 сомония. ба рубл багардон 131 000 рубл мешавад. ранги мошин сербирисия, кузаш седан. мошина состояниеша нормални гуфтесанд. агар харидори аниқ бошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дуюм мошини фурӯшии мо мебошад Daewoo Tico соли барои 6996 мебошад. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар Турсунзода. сӯзишвори бензини холӣ мебошад. объем мотораш 1 литра, коробка передачаш автоматика. нархи мошин 18000 сомония. ба рубл багардон 118000 рубл мешавад. мошина гуфтаанд ки дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ягон камбудӣ надорад. губкавад шумаизатсия кардагиаст. агар харидори аниқ бошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва мо мегзарем ба дигар мошини фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. сеюм мошини фурӯшии мо мебошад Opel Vectra I соли барои 6995 мебошад. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвори газ бензина объем мотораш 1.6, коробка передачаш механика. нархи мошин 23000 сомония. ба рубл багардон 150000 рубл мешавад. мошина гуфтааст ки дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад ва илтимос кардагиаст ки баъди соати 5 занг занед агар ки харидор бошед. рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. чорум мошини фурӯшии мо мебошад Opel Hatchback соли барои 6995 мебошад. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. сӯзишвори газ бензина объем мотораш 1.6, коробка передачаш механика. нархи мошин 28000 сомония. ба рубл багардонем 183000 рубл мешавад. ранги мошин сирх аст. мошина гуфтааст ки дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ягон камбудӣ надорад. ҳама ҷош заводскоя ва алиш мешавад ба Opel Astra G. дигар арзон кардан намешавад гуфтагия. агар харидори аниқ бошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. панҷум мошини фурӯшии мо мебошад Mercedes-Benz ки соли барои 6988. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар Бохтарқуронтеппа. нархи мошин 19500 сомония. ба рубл багардон 127000 рубл мешавад. мошина гуфтааст ки дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. краскаш созай, мотораш 5 силиндра мебошад, 100% кор мекунад. ходовоиш, баллонаш, аккумулятораш 100% мебошад. срочно фурӯхта мешавад. сабаби фурӯхтанашон сум дар кор шуда барои ҳамин қадар мефурӯшанд. агар харидори аниқ бошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва мо мегзарем ба дигар мошини фурӯшӣ. шашум мошини фурӯшии мо мебошад Daewoo Matiz соли барои 2005 мебошад. дар ҳолати хуби техникӣ
قرار دارد در شهری دوشنبه. سوزشوری بنزین خالی ابیام موتورش 04 коробка передач автоматикаи нархи мошин 25000 сомония ба рубл ба гардони 163000 рубл мешавад. агар харидори аниқ бошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ҳафтум, мошини фурӯшии мо мебошад тангенаи соли барояшад 2009 мебошад, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар вахш. нархи мошин 22000 сомония ба рубл ба гардони 144000 рубл аст. агар харидори аниқ бошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ҳаштум, мошини фурӯшии мо мебошад Daewoo Lanos соли барои 6999 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. сӯзишвори газ бензин мебошад абиём мотораш 1.5 коробка передачаш механикаи нархи мошин 23000 сомония ба рубл ба гардони 150000 рубл мешавад. ранги мошин сафед аст, кузаш сидан. мошина гуфтае ки дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, чашкаош кафидагӣ нест, задагӣ пусидагӣ надорад ва газ таблетка мебошад. 4 электропакети дигар дорад. агар харидори аниқ бошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ноҳум, мошини фурӯшии мо мебошад Sangyong Corenda ки соли барои 6997 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвориш дизели абиём мотораш 3.0 литраи коробка передачаш механикаи нархи мошин 22500 сомония ба рубл ба гардони 147000 рубл мешавад. мошина гуфтае ки дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, Alishia Masa ба ягон мошини тенҷ. агар харидори аниқ бошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. даҳум, мошини фурӯшии мо мебошад Nissan Kafira соли барои 6998 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвори газ бензина абиём мотораш 2.0 литраи коробка передач автоматикаи нархи мошин 18000 сомония ба рубл ба гардони 117000 рубл мешавад. ранги мошин сервисия кузаш сидан. агар харидори аниқ бошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва мо мегзарем ба дигар мошини фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. бо диққатар видео наворо то охирш тамошо мекунем. дар ҳафти навор бохабар мешавем аз нархҳои мошинҳои фурӯшӣ. 11. мошини фурӯшии мо мебошад Vaz Priora ки соли барои 2008 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар Данғара. сӯзишвори бензини холӣ мебошад абиём мотораш 1.6 коробка передачаш механикаи нархи мошин 35000 сомония ба рубл ба гардони 229000 рубл мешавад. ранги мошин сиёҳ аст, кузаш сидан. мошина гуфтае ки дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, ягон камбудӣ надорад. расход 6 литр дар 100 километр мехӯрад ва мотораш 100%, коробка 100% мебошад. танировкаш то моҳи апрел то 7 апрели соли 2021 дорад. агар харидори аниқ бошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. 12. мошини фурӯшии мо мебошад Mercedes-Benz S-Class соли барои 6996 ва дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвори газ бензина абиём мотораш 2.0 литраи коробка передачаш механикаи нархи мошин 39000 сомония ба рубл ба гардони 255000 рубл мешавад ки ранги мошин кабути осмонӣ мебошад. кузаш сидан. мошина гуфтаем ки дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад.
ҳамаи ҷош объёмнӣ мебошад ва ходовои мотораш 100% мебошад, пусидагӣ надорад. кондисионер, электропакет, лук ҳамаш кор мекунад гуфтагиям. аккумулятораш, баллонош навай. агар харидори аниқ бошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. 13. мошини фурӯшии мо мебошад ваз 2107 соли барои 6998 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвори газ бензина, объём мотораш 1.6 мебошад. коробка передачаш механикаи. нархи мошин 12000 сомония ба рубл бигардонӣ 78000 рубл мешавад. ранги мошин мокри асфалтак, гузашт сидан. агар харидори аниқ бошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони азиз, видеонавори мо ба охир мерасад. дар ҳамин ҷо хайр то видеои дигар сарбаланду хонобод бошед. дастгирӣ кардани моро фаромӯш насозед.